барои чӣ мо лох шудем, барои чӣ мо ҷамшуду равшан шудем? ин чизҳоро ту мехоҳӣ ку фаҳмидан? барои ҳамин ин каналро сохтам ва оянда ҳамаи ин пардаҳоро мекушем табақа ба табақа. баъз аст шоу дурӯғгӯӣ, хоямолӣ, побисӣ дар пардаи ислом рӯз шуда корҳои ҳаром ба даст задан. барои чӣ корҳоро кардан лозим нест, барое ки ману ту ҷамъшуду равшан нашавем ва ояндаи фарзандҳои мо лох нашаванд. якум ин бояд ки мо носро фаромӯш кунем, барое ки ин генетикаи моро аз байн бурда истодааст. мо тупой шуда истодаем, мо лох шуда истодаем. дуюм ин ки хатна кардан дар кор. медонам мозии ҳама чирру пиррат сар мешад ки ин суннат, ин дигар. ин кор дар ҳақиқат лозим не, дар кор нест. ин кор моро ба нестӣ бурда истодааст. дуюм ин корро кардан дар кор не. сеюм дониш талаб кардан дар кор. чорум дар ҳамин нос медарояд арақ, наркотик ва дигар афёнҳо ки мағзата ҳаром мекунад. як. дуюмаш ин ки гени туро вайрон мекунад ва аз ту фарзандои тупой, дцп, имкониятҳошон маҳдуд, гаранг, яку ҷамъ карда наметонистагӣ, рост раг гашта наметонистагӣ, анами хелин фарзандо ба вуҷуд меояд ҷамъшуду равшан. фаҳмидӣ? баъд дигар давро рафта кӯчарӯбак мешад. барои ҳамин агар мо хоҳем ки ояндаи дигар созем, ояндаи равшан созем, мо бояд ки ҳадаф дошта бошем ва он чизе ки ба ин дараҷа моро оварда расонид, онро муайян кардан дар кор ва баъд аз ин ба нест кардани ҳамон чиз ки моро решакан кард, кор кардан дар кор. барои ин план дар кор. ман планам ҳаст ки мо чӣ гуна ба ин дараҷа омода расем, оҳиста оҳиста. ва ин канал барои ҳамин сохта шудагӣ. барои ояндаи мо, барое ки мо дигарбора ҷамъшуду равшан нашавем, мардои ҳақиқӣ шавем, мардои дурӯғгӯ, фиребгар, якрав шавем. гапата задимӣ, гапат ба отвечат мекардагӣ мард шавӣ. ин барои хел шудан ту бояд ки солим таваллуд шуданат дар кор. марди солим гуфтаӣ ку дар бадани солим рӯҳи солим аст. яъне ки ту агар аз аввал имкониятат маҳдуд таваллуд шавад, ту ҳар хел касалиҳо дорӣ дар вуҷудат, не ки ту варо ҳис намекунӣ. ҳирс дорӣ, тарс дорӣ, як кор кардан метарсӣ,
гапти паймонаро иҷро намекунӣ. Ҳамин хел камбудиҳо дорӣ, барое ки ту агар бо забони илмӣ гӯӣ, ту таназзул кардагӣ, яъне ки ту дегенерат ҳастӣ. Рушд ҳаст, таназзул ин ба поин рафтан, рушд ба боло рафтан. ту ки дегенерат шудӣ, ту вай хислатҳои мардӣ, хислатҳои одами солим аз ту дур мешавад ва ту дурӯғгӯ, фиребгар ва бисёр корҳоро мекунӣ. барои ҳамин илоҷи воқеа гуфта ки пеш аз вуқӯъ мо бояд ки аз сарчашма сар кунем. Сарчашмаи мо ҳаром шуд. Аз паси чия? Аз паси носа. барое ки нос гени моро ҳаром кард. нос ин 10 баробар зарараш аз сигарет баланд ҳаст. ва падар ва модаре ки нос мекашад, фарзанди онҳо носолим таваллуд мешавад. ва носолимӣ 3 марҳала дорад. якум марҳалааш вай носолим ҳаст дар хуфтухоб, половии извращение мегӯянд. яъне ки ҳамхел корҳои нодуруста нағз мебинад, барое ки ва носолим таваллуд шудагӣ. занро ҳар хел кардан, ҳамхел корҳоро дӯст медорад. ё занак наоборот. дуюм марҳала ин психически неуравновешенный человек, яъне ки одаме ки носолими рӯҳонӣ аст. ман гуфтам ки ҳар хел камбудиҳо дорад. тарсончак, гапаш ба намеистад, дурӯғгӯ, фиребгар, дукуна, яъне ки инашим ивашим, ҳам тарафи ино, ҳам тарафи онҳо. дар тамоми ҷо пеши ту мерад қати ту як одам, пеши дигар кас меравад дигар кас, хамелеон. инам касали рӯҳонӣ. ва сеюм марҳалааш аллакай врожденные дефекты. вақте ки таваллуд мешавад шал, таваллуд мешавад кар, таваллуд мешавад кӯр, чашмаш алус, холҳои калон дорад, инам дегенерат. волчая паст мегӯянд, даҳанаш калон, забонаш часпидагӣ, таги забонаш, картавый, яъне ки рея саҳат гуфта наметавонад, ҳарфи рея. лошадиная стопа, почеш каҷ, каҷ ра мегирад, дасташ каҷ. гарбун, яъне ки букрӣ таваллуд мешавад. сухоручка мегӯянд, дасташ маниту таваллуд мешавад, хеле маҳкам. ва бисёр ин ҳамин комплекс клапа ҳаст, бо афташ канада, қадаш паст, ишкамаш калон, дасту почеш калтача, бини каҷ, бини слишком каҷ, инам дегенерат, инам яъне ки носолим. барои ҳамон аз мардуми биникаҷ тарс, аз мардуми алус тарс. алус фиреб мекунад, тез кал мешуд, инам носолиме. ай мардое ки мисол синни муайян ба мерасанд, як 35-40 ба баъд кал мешаванд, ин это нормально. ҳамин внешний любой дефект тӯтала заикаться мекунад, инам дегенерат. дар атрофи ҳамин чизҳо гап зада мегузарем дар ин канал ки чӣ гуна мо рушд кунем, фундамента бақувват кунему халқамоя солим кунем. дар атрофи ҳамин гап мезанем ва иншоаллоҳ ҳамеш мешавад.
گفتم در این کانال خواهمالی و پابلسی نمی شود. خداحافظ.